ассалому алайкум тамошобинони азизи канали мо. Шод аз он ҳастам ки бо мо ҳастед ва гарчанде видеои мо кӯтоҳ ҳам бошад тамошо карда истодаед. ҳозир барои шумо мехоҳам комбахтои дубайский ва королевский бархторо нишон диҳам. марҳамат бинед чӣ қадar рангҳои хушрӯ доранд. И королевский бархто нархошон 480 сомонӣ. марҳамат як вақт 500 сомон шуда буд ва ҳозир боз ҳам 480 сомон шуда. яй метавонед дархост кунед, равон мекунем ба Русия ба тамоми шаҳрош тавассути почта. бинед чӣ қадar рангҳои хушрӯ. ин яиш фиолетовия ҷада тёмно-синий бар ин омадастай камерада, вале аз наздикам хеле тёмно-фиолетовия. анами рангшам хушрӯвай беҳад рангҳои хушрӯ. 3 метраш 480 сомон. королевский бархти вайш сифати хубш дубайскиш. ино медонед 1000 сомона 1500 сомонаям доран анами королевский бархто. ине ки шумо дида истодаед якум сорт гуфта мефурӯшанд, вале дониста бошед ки аз ин даям қиматтараш ҳаста. иам якум сорта, вале бо аз инда беҳтараш ҳаста ки бо нархи қимат фурӯхта мешава. инашам бошад дубайския. дӯстони азиз, рангошон бисёра. чӣ ранге ки барои шумо дар кора, мисол бардови ё ки ягон ранги дигарш метавонед дархост кунед, равон мекунем. дар инҷа боша 750 сомонӣ. анами хел комбахтои дубайский моделҳои навш омадагия чӣ тавре ки дида истодаед. ино дӯстони азиз якум сортан. дар баъзе ҷойҳо 850 ҳатто 1000 сомонам мефурӯшанд инора. ин видеоро ман аз корвон тарафи пажарка 012 дуюм ряд ами саршавиам ряда мефурӯшанд. аз амуҷа ба навор гирифтагим. марҳамат, агар ки хоҳиш дошта бошед касе ки дар тоҷикистон бошад, бо омада худтон бинед ҳам бархтошона, ҳам мисол анамин комбахтои дубайскишона. боқӣ сарбаланд.